Салом алейкум, партизанов, партизанов, партизанов. Партизанов эҳтиёт кунед, муайян мекунӣ, эҳтиёт мекунӣ, амал мекунӣ. ҳар якай шумо кадрҳои нав ба мо дар коред. Ба ма шумо дар чӣ гуфтаниям ки ин бар зидди паданалати диктатор, Эмомалӣ Шариповичи диктатор, бар зидди паданалат фақат як роҳ аст. роҳи партизанӣ, партизанӣ, партизанӣ. барои чӣ партизанӣ мегӯм? партизанӣ худатони худодона, тамом. Дигар ягон кас не. Ӯ қадар ки шӯҳба дорӣ, ака иззатам занг назан. худу телефона бигир, тамошо кун видеора. тамошош мекунӣ, видеора амал карда рафтан мегирӣ. лекин эҳтиёт мекунӣ. эҳтиёт мекунӣ ки паданалат худаш партизан аст. эҳтиёт кунед. барои ҳамин куҷоеда ки биз дорем, наметонем шон фақат як сурат аст. сурат чӣ мегирӣ? ака иззат мепартоиш, тамом. рута нишон натӣ. вообще рута нишон натӣ. партизанша амал ку. вақте ки ҳамин биза як бор ҳамин бизӣ мекунад, бизӣ мекунад, агарша бизӣ мекунад, суратша мегирӣ, худ натони агар ака иззат даромон ку ном фамилияшай бародаро ҳастанд, партизано амал кардистанд, амал мекунанд. ба ман шуморо чӣ гуфтанем? мардум да чӣ гуфтанем? мардум як роҳи мо аст ки партизанӣ, партизанӣ. ӯ қадар метарсӣ, ӯ қадар мегӯӣ ман фош мешавам, чӣ мешавам. видеоро тамошо кун, худат амал кардан бигир. эҳтиёт кунед. эҳтиёт ки амал кардан бигир. моро ҳамин партизанӣ ба озодӣ мерасонад. дигар ягон чӣ не. ман шуморо чӣ гуфтанем? бо ин паданалат Эмомалӣ Шариповичу диктатори клан полни оилашона дар сари қудрат овардагиан, полни забт кардагиан ҳамаи Тоҷикистона. ягон кас ҳуқуқи гап задан надорад. чӣ мебара далери Эмомалия маҳкам мекунад, чӣ чоршанбера, чӣ Иззат Амона, паданалат ҳамаро маҳкам мекунад. чӣ дар Русия ҳастанд, мегиранд меоранд маҳкамшон мекунад. чӣ хеле фурашон гап мезанад. фураш свет метиҳад, на фураш наметиҳад. худтон надидестем ки ай рӯзе ки ҳамин партизан пайдо шудааст, свет додестай. мега ки моро ҳурмат кунед. барои чӣ? барое ки ин партизан биромад. шумо фикр накунед ки ин мардак Эмомалӣ Шарипович диктатор чӣ кардистай. ака ҳурмат мекунаву мардума кӯмак мекунад. ҳечи кӯмак намекунад. ин ҳамаш талоши партизано аст. талоши партизано аст ки шумо дидесен. дар қатори партизано бошед. дар қатори партизано бошед. амал кунед. ҳар рӯзе ки ҳамин партизан биромадаги ҳайвон Эмомалӣ Шарипович диктатор клан ридаги аст. полни оилаш қати ҳамаро гирифтаги аст. ози тарсидестай. худаш ридаги аст. як партизан полни чӣ дар як партизан агар дар Бадахшон бошад, якта дар Суғд, якта дигар дар Ғарм бошад, полни як барбараш полни айғоломи неми одам озод мешавад. барои ҳам қара бародару равшанфикрро бурда маҳкам кардесай. бубуред паданалата нобуд кунед. ба бародарое ки мега ай дастмон ҳеч намеояд, мо талоши худа мекунем. барои ҳам қара амал мекунем. ҳамаи кони тиллара дар дасти мардум бояд бошад. 5 та кони тиллое ки ҳастай бояд дар чӣ сангои қиматбаҳо, чӣ тиллоҳош, ҳамаш бояд ҳамаи ҳамин чиё дар дасти мардум бошад, не ки дар дасти оила. барои ҳам қара бародаро биёем дар қатори партизано бестем, амал кунем. команда дорӣ, боварӣ дорӣ, ай одамо биги ҷамъ ки командата ёки ёқа боварӣ надорӣ, худудонӣ худудона. видеоро тамошо кун, амал кардан бигир. роҳе ки моро ба озодӣ мерасонад партизанӣ аст. партизанӣ, партизанӣ. бар зидди паданалат бояд партизан шед.